шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, балки дар вилояти Суғд ҳам хеле хуб аст. аз Комроншоҳи Устопериён шурӯъ карда ва боз ҳам паҳлавононе ки аллакай ба арсаи ҷаҳонӣ қадамҳои устувор мениҳанд. яке аз инҳо Мерзод Суфиев. бармегардем ба тавзеҳи худ аз рақобатҳои муқаддамотии паҳлавонони вазнашон то 66 кило. Ҷебов, Обиҷебов варзишгаре ки бо хилъати сафед аст, бо Илин аз дастаи Федератсияи байналмилалии ҷудо ҳунарнамоиро навакаб шурӯъ кард. албатта боиси сарфарозист ки паҳлавони мо имрӯз ҳам дар миёни беҳтаринҳои сайёра дар ин лаҳза дар мақоми панҷум аст. Обиҷебов барои мо шараф аст. албатта зинаҳои болоиро касб кардани ҳам Эмомалии Нуралӣ, қаблан Хоҷазода Беҳрӯз, Комроншоҳи Устопериён, Темур Раҳимов, Сомон Маҳмадбеков, Ҷаҳонгир Маҷидов ҳамда ҳунараш оҳиста-оҳиста тақвият меёбад ва панҷдонаи беҳтарин шомил шудан кори саҳлу оддӣ нест. аммо дӯсти мо шумораи 3-ро хеле зиёд дӯст медорад. Обиҷебов, мо ба дастоварди 2 соли ин чеҳра назар афканем ва қаблан моҳи майи соли пор дар ҳамин мусобиқоти аввалини Гранд Слам Обиҷебов то ба финал рафт, ҷои дуюмро гирифт. ба кадом хотир ишора кардем ки шумораи 3-ро дӯст медорад? 3 ҷоизаи ифтихории ҷои сеюм дар 3 мусобиқоти бошукӯҳи солҳои 2024-2025 барояш насиб гардидааст. Абу-Даби Гранд Слам октябри соли 2024 медали биринҷӣ, Гранд Слам Токио декабри соли 2024 медали биринҷӣ, чемпионати Осиё апрели 2025 медали биринҷӣ. акнун рақобат боз ҳам шиддат мегирад. паҳлавони мо дар даври аввал озод буд. Нурбат рақиби Илин дар дидори аввал буд ки Илин ғалаба ба даст овард. Илин Илия. ҳайати Федератсияи байналмилалии ҷудоро имрӯз паҳлавононе маърифӣ доранд ки ростӣ на қавқозтаборанду на аз Федератсияи Россия. инҳо аз насабу аз номашон чун гуфтем ки бархе аз кишварҳое ки ба Индонезия, Малайзия, Вьетнам, Сингапур аз насабу номашон чунин бармеояд. таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба идомаи сабқати Обиҷебов. аз боло қапидан барои Обиҷебов хеле муносиб аст. ҳамин лаҳзаро гуфтем, аммо Ҷебов корро то ба охир бурда расонида натавонист. Чӣ? пӯшноки ҳаво додани рақиб аз варзишгар суръати баланд тақозо мекунад, касбияти воло. Обид чанд ҷиҳати фарқкунандаи кори худро дорад, касбияташро дар назар дорем. аввалан ки бисёр бо суръати тез гӯштӣ мегирад, дуюм ки бо қомати рост, сеюм ки аз банду басту усулҳои гуногуни ҷудо хуб воқиф аст. ҳаракаташ хеле хуб буд, аммо юкҳоро ҳам гирифта натавонист.
کار در زمین باز هم شدت دیگر میگیرد. ایلین رجوع میکند اما جیبوف این وضعیت ها را قادر است که با آسانی رفع سازد. شیدو با ایلین فشاری آبی جیبوف خیلی زیاد است. مسئولیتش خوب به نظر می رسد. نه باز پس گرفته نمی شود. وقتی لاوگی شروع شد اکنون برای امتیازی طلای هر دو کوشش خواهند کرد. جیبوف کار را تا با آخر بردن توانست و نهایتا کار را انجام داد. اول کار چندان مناسب تر هم نبود و نهایت در لحظه خوب و با مورد و سری وقتی آبی جیبوف امتیاز طلایی را مال خود کرد و به مرحله دیگر رفت. مثل مهرزاد صوفیوف هر دو هم در وقت اضافه امتیاز طلایی را به دست آوردند. عابد به مرحله دوم رفت. عابد جان جیب رقابت میان عابد جیبوف در مرحله چهار یک نهایی با نماینده کشور ترکمنستان تویلی مرادف. رقابت را آغاز کردند. تلاش‌های هر دو برای راه یافتن به مرحله نیم نهایی. باید قاعده نماییم که عابد سال گذشته در این مسابقه تا مرحله نهایی راه یافته بود و از هموطن میرادف تویلی شکست خورد و به گرفتن نشان نقره دست یافته بود و اکنون در برابر این چهره برای راه یافتن به مرحله نیم نهایی کوشش کرده ایستاده است. برای جیبوف شیدو نشون میدهند و نیروسنجی ادامه می‌یابد. باز هم تویلی تلاش کسب امتیاز را کرد و شیدویی که برای جیبوف نشان داده بودند باز پس گرفته می شود. حالت اجرا کردن اصول ها دیده می شود ولی تلاش هایشان امتیاز آور نیست تا این لحظه ها. کوشش نوبتی از جانب عابد جیبوف بود.
боз ҳам ҳаракатҳо аз ҷониби ҷебов дида мешавад. як кӯшиш аз ҷониби тойли юко баҳогузорӣ гардид ва фикр мекунам ки он ҷо имтиёз набуд. санҷида мебароянд видеодоварон. он юкое ки барои ирадов баҳогузорӣ карданд ва тасдиқ мешавад юкое ки ҷудокори туркманистонӣ ба даст овард. акнун кор барои Обиҷебов ранги дигар мегирад ва паҳлавони мо бояд тарзи ҳунарнамоӣ карданро дигар кунад. 1 дақиқаи дигар аст то анҷоми вақт. кӯшиши Обиҷебов ҳалоки даруниро мехоҳад истифода барад ва чун мушоҳида мекунем тойли бештар барои коҳиш додани вақт ҳаракат карда истодааст. оби дигар бора ҳаракат кард ва ирадов бошад бисёр ҳам хаста ба назар мерасад. кӯшиш аз ҷониби ҷудокори туркманистонӣ. инҷо шидо ҳам барояш шояд нишон дода шавад. бале, ба хотири ғайриқоида ҳаракат кардан барои тойли шидо нишон доданд ва инҷо ҳолати асейкоми бисёр мавқеияти хуб барои Обиҷебов. имтиёзи юкоро ва ҳамин тавр рақиб ишора мекунад ки ба қавле таслим аст дар ин ҳолат ва ҷебов метавонад дар ин ҷо ғолибиятро ба даст биёрад. таваҷҷӯҳ мекунем ҳолати ба миён омадаро. ҳаракат аз ҷониби тойли анҷом ёфт. имтиёзи юкоро барояш баҳогузорӣ карданд ва дарҳол Обиҷебов дар ин фурсат ҳолати кор дар заминро ба дурустӣ истифода карду роҳашро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор намуд. рақобати марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 66 килограмм миёни намояндаи кишвари Тоҷикистон Обиҷебов бо ҷудогии сафед ва рақибаш аз кишвари Озарбойҷон Яшар Наҷафов. ҳар ду талош мекунанд барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ. талошҳои ҷудокори Озарбойҷон ва бубинед ки Обид барои рақиб чӣ гуна имкониятро дар миён мегузорад. ипон баҳогузорӣ карданд партофти Наҷафовро. ипон боз пас гирифта мешаваду ва зари баҳогузорӣ мегардад. ҳамакнун Обидро мебояд ки ин фурсатро хуб истифода барад. вақт чун зиёд аст. ҳаракат аз ҷониби Ҷебов ҳолати ла додани дастро ҳам мехоҳад истифода кунад ва таслим мешавад. ҷудокори Озарбойҷонӣ дар кӯтоҳтарин фурсат дар ҳолати ла додани даст аз Обиҷебов муоҷеҳи шикаст мегардад ва Обид ба марҳилаи
ниҳоӣ меравад ҷое ки бо Эмомалӣ Нуралӣ барои ба даст овардани нишони тилло мубориза мебаранд. ҷебов роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор месозад. сараввал бубинед ки имтиёзи вазариро яшар ба даст овард ва қабл аз анҷом истиқболеро ҳам барои роҳ ёфтан ба финал гӯем ки истиқбол гирифт ва доварон санҷида баромаданд. имтиёзи вазари баҳогузорӣ карданд ҳаракати анҷомдодаи ҷудокори озариро ва дар ин фурсат ҷебов бисёр ҳам самаранок истифода кард ин ҳолатро ва рақибро таслим намуд. ҳарчанд яшар наҷафов талош кард ки таслим нашавад, вале истодагарӣ кардан натавонист Обиҷебов. ҳамакнун соли дуюм аст ки ба марҳилаи ниҳоӣ вазни то 66. дӯстони арҷуманд, мухлисон ва роғибони гӯштини ҷудои тоҷик, Обиҷебов, Эмомалӣ Нуралӣ яке дар мақоми панҷум, дигаре дар мақоми шашуми радамандӣ қарор дорад. Обиҷебов паҳлавони 27-солаи тоҷикистонӣ, Эмомалӣ Нуралӣ бошад паҳлавони 23-солаи мо барои ба даст овардани медали тиллои гранд-слами душанбе нерӯ месанҷанд ва роҳи таъин намудаи ҳардуро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна ба ин марҳила роҳ ёфтанд. Обиҷебов дар даври аввал озод буд, баъдан Лила Илен аз ҳайати варҷиконони бетарафро шикаст дод, баъдан Муродовро ноком кард. Дар марҳилаи нимниҳоӣ бошад Яшар Наҷафов. ин Вячеслав Петренко аз кишвари Узбекистон аст ки рақобати марҳилаи ниҳоӣ барои ба даст овардани нишони тиллоро ҳакамӣ мекунад. Обиҷебов нафаре ки соли гузашта дар марҳилаи ниҳоӣ дар гранд-слами душанбе шикаст хӯрда буд, бо ҷудогӣ сафед паҳлавони тоҷикистонӣ ба майдон меояд. хуб, Эмомалӣ Нуралӣ бошад. маълум аст ки имрӯз ҷудогӣ кабуд ба бар кард. бисёр оромона ба майдон ворид мешавад Эмомалӣ Нуралӣ ва мубориза барои ба даст овардани нишони тиллои гранд-слами душанбе оғоз мегардад. хуб, хоҳ нохоҳ медали тилло дар душанбе мемонад, аммо гап сари он аст ки ин нишонро кӣ ба даст меорад. аз ҷиҳати инфиродӣ хеле муҳим аст. Обиҷебов ё Эмомалӣ Нуралӣ. сафедпӯш Обиҷебов аст, кабудпӯш Эмомалӣ Нуралӣ. хуб, рақобат оғоз гардид. ҳарду ҳам албатта якдигар шинохти хуб доранд. нахустин расишҳо бисёр хатарнок аст. Обиҷебов бо ҳамон шакли дӯстдоштаи худ томенаги бештар истифода мекунад. Обиҷебов дар гранд-слам дар ду маротиба дар финал буд шикаст хӯрда буд, нишонҳои нуқраро ба даст оварда буд. як маротиба дар душанбе, як маротиба дар Улан-Батор ва се маротибаи дигар нишонҳои биринҷии мусобиқоти гранд-сламро дорад. Эмомалӣ Нуралӣ бошад ду медали тиллои фасли гранд-сламҳои ҳам дар Тошкенти Узбекистон. имтиёзи ипон. Эмомалӣ Нуралӣ ба осонӣ Обиҷебовро таслим мекунад. бисёр амалкарди олӣ, ҳалуки дарона аз боло доштан бисёр мувофиқ буд барои Эмомалӣ Нуралӣ ва тавонист ки ба гирифтани нишони тиллои гранд-слами душанбе мушарраф гардад. албатта ҳарду ҳам бисёр ҳамдигарро дар оғӯш мегиранд, эҳтиром ба якдигар ва акнун Эмомалӣ қаҳрамони ҷадиди гранд-слами душанбе. хуб, дар корномааш бори сеюм акнун Эмомалӣ ба гирифтани нишони тиллои гранд-слам мушарраф мегардад ки бисёр хушҳол аст. ин паҳлавони умедбахши
тоҷик. Инам